Салом алейкум бародаро, хуш омадтон ба канали ман. Якте лайк занитон, подписация фаромӯш накунтон. Барои дастгирӣ кардагиҳо ҳазор раҳмат ҳама вақт. Бародарҷони якоманда 1.5 гектар боғи зардолушонай. Сурташ нишонию лучча кашай. Бо қабитиёшан себ бошай, қимол некаматун себ бошай. Ана ин туш 15 қатор, ин наздики муҳалла. Ми ҳар як қаторшам 22 бех то 25 беха ҳай. То 25 беха боша 15 қаторанда чиқа мешавад. Барои ҳамин харидоро бошам бародарҷонои телефон кутон, номери экрананда ҳай, ватсапаш ҳай. Ин 15 қатор. Ин тушба мана тамошо кунтон. Дарахтош ҳами 8 сола, 8 сол не, 10 сола будагист. 10 сола зоидтар, 10 сола ҳай. Ана. Документа хоҷагӣ ягумра мегӯяд ку, хоҷагии деҳқонӣ ягумра. Ин саҳм не. Барои ҳамин телефон мекунтон, нархаш 3.5 миллион арзон мешавад. Бо савдо мекунем нағзака. Харидори аниқ бошон телефон кунтон. Ора ман нишон медиҳам. Ҳар як қаторша, ҳар як бехаша қоидавӣ, обош бемалол, ман обаш бениҳоят обош нағз, ман ҳама вақт обошай. Суртош нишонӣ. Бояд бор дига такрор кунам, сурташ нишонӣ. Сона қабиташа як сурти луча, мегӯяд сурти лучакшай. Себашай. 15 қатор наздики муҳалла. Хоҳед свет мекушед, нахоҳед свет намекушед. Суртош ма ҳамин сол худамо хушкардагӣ медонам, суртош суртои нағз, бениҳоят нағз. Барои ҳамин барои дастгиритон аҷон ташаккур. Якти лайка мезаниму фаромӯш намекунем подписация. Раҳмат барои дастгирӣ, миннатдор.